Мегӯянд, ки супоридани имтиҳон ва дарсҳои кушод дар муассисаҳои ҳунарӣ хеле ғайриоддӣ аст ва аз дигар муассисаҳои анъанавӣ тафовути куллӣ дорад. Хоса дар коллеҷи рассомӣ ба номи Мирзораҳмат Олимов ҳамин гуна аст. Дар ин ҷо имтиҳонҳоро дигаргуна месупоранд. Ва дӯстони азиз, ҳоло мо омадем ба ин коллеҷ, то аз тарзи супоридани имтиҳон ва умуман аз кори амалии донишҷӯён барои шумо маълумот дода бошем. Ва имрӯз донишҷӯёни факултаи зебосозии либос ва матоъ имрӯз корҳои амалии худро барои устодон нишон медиҳанд ва мо аз ҷараёни имтиҳони онҳо барои шумо барнома пешниҳод мекунем. Дуруд бар шумо. Ассалому алайкум, хуш омадед. Хуб, мо мехостем, ки дар бораи ҳамин корҳои амалӣ, ки ҳар нимсола дар ҳамин коллеҷи рассомӣ аз ҷониби донишҷӯён супорида мешавад, барои мо каме маълумот диҳед. Чӣ гуна супорида мешавад, аслан дар он ҷо чӣ корҳо мекунанд ва чӣ гуна баҳо мегиранд? Хуб, чун ҳар ҳамасола ҷанбасти нимсола якум дар муассисаи мо баргузор гашта истодааст. Имрӯз рӯзи охирон ҳаст, яъне корҳои амалии эҷодии худро донишҷӯёне, ки нимсоларо хатм кардан, ба маърази тамошо, ба пешкаши тамошобин пешниҳод мекунанд. Ва имрӯз шӯъбаи зебосозии либос ва матоъ як намоиши либосҳои худро пешкаш мекунанд. Бахши сеюм, бахши сеюми шӯъбаи зебосозии либос, ки инҳо дар бахши сеюм, яъне бахши хело муҳим аст. Инҳо аллакай духтани сару либосро меомӯзанд, ёд мегиранд. Аз ҳамин лиҳоз онҳо корҳои амалие, ки дар устохона, яъне таҳризӣ мекунанду таҳризии бадею пешкаш мекунанд, онҳоро ба маърази тамошобин, яъне ҳамчун намоиши либос пешниҳод менамоянд. Хуб, чиҳо доранд? Ҳоле метавонед барои мо бигӯед, ки имрӯз духтарони шумо чӣ пешниҳод? Мана, чӣ тарзе дида истодаем, дар ин ҷо хомакҳои онҳо, хомакҳо, яъне эскизҳои онҳо, эскизҳое, ки либосҳое, ки онҳо дар аввал тасвир мекунанд, дар тахтачӯбҳо, дар планшетҳо пешниҳод мекунанд ва аз рӯи аз ҳамин композитсияе, ки онҳо сохтанд, фикр кардан, яъне дар кадом мавзӯъ, як мавзӯи аниқ. Онҳо имрӯз дар мавзӯи флора и фауна, яъне дар бораи растанию гулҳо тасвирҳои худро пешниҳод менамоянд ба тамошобиноне, ки имрӯз инҷо ҷамъ омадаанд. Яъне растаниву гулҳо дар матоъ, яъне дар либос бояд чӣ гуна ҷой гиранд? Хоб, ин хеле як тамошо карда бароем агар. Хоб, ана ҳамин бинед, ҳар як либосе, ки онҳо пешниҳод карданд, ҳар як тахтачӯбе, ки онҳо пешниҳод карданд, дар ҳамаи ин як намуди гул тасвир шудааст. Яъне онҳо ҳамин гулро аз табиат мегиранду бо идеяи худ, бо фикри худ дар рӯи тахтачӯб стилизатсия мекунанд ба таври худ, чунки инҳо рассом, дизайнер, рассом муд ҳастанд, дар соҳаи муд. Аз ҳамин сабаб гулҳои берунае, ки дар манзараи мо аст, берун аз манзараи мо, дар табиат мерӯяд, ҳамонҳоро гирифта, бо фикри худ, бо ақидаи худ ба тарзи стилизатсия пешниҳод мекунад ва дар костюмҳои худ, дар либосҳое, ки медӯзанд, дар он ҷо низ инро албатта бо коркарди дастӣ истифода бурда нишон медиҳанд. Либосҳое, ки имрӯз дар намоиш дошта мешавад, онҳо худашон медӯзанд? Албатта, инҳо ҳамаашон худашон медӯзанд ва ана ҳамин ҳар як гуле, ки дар либосҳои онҳо ҳаст, худашон омода месозанд. Ҳар як намоиши корҳое, ки мегузарад, дар он ҷо албатта ин қайд мешавад, ки аз интернет ё ин ки аз ягон ҷо нусхабардорӣ набошад, чун ҳама ҳоло дар интернет мешавад, ина ҳама пайхас мекунанд. Агар бошад, акун ин маҳдудият дорад, яъне тамошо мекунанду фикрҳои худашонро пешниҳод мекунанд. Ина мо манъ карда наметавонем, ки умуман тамошо накунанд, натавонанд. Аз он ҷо метавонанд ягон идеяи нав ба худ гиранду бо тарзи худ онро пешниҳод кунанд. Мавзӯе, ки гуфтем, дар гулу растаниҳо, флора и фауна, ин яъне як мавзӯи бениҳоят аҷоиб аст барои донишҷӯ. Ин дар ҳама шӯъбаҳои мо қариб дида мешавад, лекин ҳар кас аз рӯи тахассуси худаш инро пешниҳод мекунад. Хоб, дар ин ҷо аз яъне ба тарзи замонавӣ нишон додагӣ. Бинед, баъзе ҷода элементҳои миллии мо ҳаст, матоъҳои атлас, адрас ҳатман истифода мешавад, сӯзаниҳо истифода мешаванд ва дар омехта бо ҳамон мавзӯе, ки инҳо яъне интихоб карда пешниҳод. Бо нақшу нигори миллӣ ва либосҳои аврупоӣ. Албатта, ин замонавӣ муд. Ин тақозои замон, яъне ҳаминро ҳозир замони мо талаб мекунад. Барои ҷавонон, барои инчунин барои ҳама нафароне ки ҳаёт ва зиндагӣ доранд. Хеле серхаридор низ ҳамин бозори муд аст. Дуруст, дуруст. Албатта, инҳо дар муддати 4 сол таҳсил мекунанд. Аз бахши дуюм оғоз карда ҳамин устохона, яъне дузандагӣ ба инҳо шурӯъ мешавад, чунки инҳо баъд аз синфи хатми синфи нӯҳ меоянд, яъне маълумоти мактаби миёнаро низ бояд аз худ кунанд. Аз бахши дуюм инҷониб то бахши чорум, яъне 3 сол, дар муддати 3 сол инҳо духтани тамоми намуди либосро бояд омӯзанд. Аз яъне юбка, аз нимдоман сар карда то пироҳанҳои ҷашнию пироҳанҳои ҳамарӯзаи пироҳанҳои, яъне мавзӯъҳо бемаҳдуд аст, мавзӯъҳо хеле зиёд ҳастанд. Ҳамасола дар муассисаи мо як анъана шудааст, ки бахшҳои сеюм чун духтани либосро меомӯзанд, албатта як дарси кушод, яъне бо намуди дарси кушод ба намоиши муд, яъне либосҳои духтаи худро мавзӯе ки дар мавзӯе ки онҳо кор карданд, бояд пешниҳоди омӯзгорон ва инчунин тамошобинон гардонанд. Хоб, имрӯз дар ин тахассус 12 духтар таҳсил мекунад, то ки имрӯз мо корҳои амалии онро хоҳем дар якҷоягӣ тамошо кард. Аминаи Баҳодур ҳоло дар бораи образҳое ки имрӯз пешниҳод кард барои мо қисса мекунад. Чаро як монанди филми тасвирӣ кардед ин либосҳоро? Мавзӯи подиуми мо флора и фауна буд. Ман хостам ки як афсона тасвир кунам. Афсонаро дӯст медоред? Бале. Хоб, ин образ? Ин аз филми тасвирии Винкс, аз ҳамон ҷо илҳом гирифтам. Монанди шапарак? Бале, фея. Фаришта? Бале. Ина ин турҳояшро, поёнҳои турҳояшро худам гулобранг кардам, чунки чунин матоъ нест. Аш худтон бо ранг ино тасвир кардед? Бале, матоъҳоро ҳамаашро худам ранг кардам. Парҳояшро бошад. Аз чӣ сохтед? Сим, тур. Инро ман дар образи шапарак кардам. Парҳояшро худам кардам. Ҳамааш кори дастӣ аст? Бале, ҳамааш. Гулҳо ҳатто? Бале, гулҳо, сетка ҳам кори дастӣ аст. Бо даст кардед. Чӣ гуна ин муяссар шуд ки масалан бо сим ҳамин гуна як қолаб созед? Чӣ қадар вақт сарф шуд? 3 моҳ. Шумо 3 моҳ барои як либос? Барои як либос 3 моҳ. Аҷиб. Қафасро ҳам худам сохтам. Ороиши мӯй? Ороиши мӯй ҳам дар ҳамун расм. Идеяи шумо дар тасвир? Бале. Дар даруни ин қафас ман паррандаро ҷой кардам дар вақти баромад. Мисли афсона шуд. Бале. Ва пироҳане ки ҳоло худи шумо ба бар кардаед, ин ҳам моли худи шумо аст? Бале. Ин чӣ ном дорад? Ин либоси ба бар кардаи худамро дар асоси филми тасвирии Барби кардам. Хуб, мешавад як чарх занед? Чӣ гуна аст? Аҷоиб. Дӯстони азиз, Хусравзода Гесу ҳоло образи худро барои мо муаррифӣ мекунад. Хуб, ин чӣ образ аст? Чӣ гуна интихоб кардед? Я решила выбрать молодежный стиль, и у нас тема флора и фауна. Я вдохновилась больше деревом, я выбрала цветок лилии, выбрала коричневые ткани, а также эти бусины ассоциируются с лианами. Также решила добавить легкий акцент джинсам, добавив бусины. Также я еще захотела добавить аксессуары, сумочку и ободок. Кадоме аз тарроҳони машҳури дунё барои шумо идеал аст? Бештар мехоҳед ки корҳои шумо ба он монанд бошад ё ки ба мисли ӯ муваффақ Для шуда меня бошад? всегда примером была Нафиса Имронова, одна из известных модельеров. Она мне очень нравится, я ей вдохновляюсь. Именно она меня вдохновила поступить сюда. Вот. Мечтаю с ней когда-нибудь встретиться. Пироҳане ки худи шумо доред, инро ки омода кард? Однокурсник. Ага. Ки аст? Муҳаммад Рофе. Чӣ образ аст ин? Ин образи амбичиани стил мебошад ва Ин либос ва гули пушти ин аз садбарг сафед гирифта шудааст. Худи шумо омода кардед садбарг? Бале. Либосро худатон духтед? Бале. Аҷоиб. Чӣ қадар вақт сарф шуд? Тақрибан як моҳ. Писанд омад ин либос барои шумо? Бале. Туҳфа мекунед? Чӣ бане? Ҳамом дигар ин моли шумо аст. Саломат бошед. Раҳмат ва Маҳаллиё барои мо образро муаррифӣ мекунад. Хуб, ин образро худашон духтанд ва ҳамчунин ҳамчун модел дар саҳна худашон ин либосро муаррифӣ карданд. Хуб, ин чӣ образ аст? Ин образ вечернее платье. Я хотела показать ромашку на вечернем стиле. И потом, как я люблю дождь, и хотела сделать шляпу из дождя. Ин борони аст? Да. Хуб. Ин кулоҳро худ шумо духтед? Да, ручная работа. Чӣ қадар вақт сарф шуд? 5 рӯз. 5 рӯз. 5 рӯз ё 4 рӯз. Чӣ гуна ин идея дар зеҳни шумо пайдо шуд? Когда я хотела придумать что-то, в тот момент был снег, и мне хотелось сделать что-нибудь белое. И потом, как я люблю цветочку ромашку, вот поэтому я хотела создать из ромашки и потом добавить кристаллический дождь. Хуб, кадом рангро бештар шумо дӯст медоред? Мехоҳед ки дар корҳои эҷодии шумо кадом рангҳо бештар бошанд? Я все цвета люблю, конечно же, ну, смотря как. Но если так взять... Вобаста ба образ? Да. Сафарова Сумая низ кори эҷодии худро таҷриба кард. Чӣ гуна эҷод кардед? Я изготовила это платье из материала тюль и плотного атласа. Вдохновилась я этим из этого лотоса. Чӣ қадар вақт сарф шуд? Месяц или 1,5 месяца. Эскиз я сама нарисовала и выбрала наш куратор. Ну, в дальнейшем еще какие-нибудь костюмы или авангардские наряды. Табарова Баҳринисто низ ҳамин гуна кори эҷодии худро дар худаш таҷриба кард. Чӣ ном дорад ин либоси шумо? Принцесса Морей. Номи либоси ман Принцесса Морей мебошад. Чӣ гуна интихоб кардед рангҳояшро, эскизашро чӣ гуна омода кардед? Ман ранги кабудро беҳад бад дӯст медорам, барои ҳамин қадар. Баъд ҳамин мавзӯамон ки флора и фауна буд, ман бисёр кофтукоб мекардам дар бораи ҳамин оид ба он ки ҷавонон ба кадом стил маъқул, ва ман ҳамин стилро выбор кардам барои он ки ҳозир ин гуна ҳамин шакли либос, ин гуна курта хеле пешрафта истодааст. Барои ҳам қад гирифтам дар мавзӯи об истифода бурдам. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Мегӯянд ки ҳоло онҳо дар оғози роҳ қарор доранд ва аллакай корҳое ки онҳо дар ин ҷо пешниҳод карданд воқеан хеле зебову ғайриоддӣ буд ва мутмаинем ки агар ҳамин гуна бо ишқу муҳаббат ба кори худ идома диҳанд муваффақ мешаванд. Барнома мегӯянд ки буд. Хайр.